11 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо фаъолияти гармхонаи Моғиён Агро ба деҳоти Халифа Ҳасани шаҳри Панҷакент ташриф оварданд. гармхона дар заминаи роҳнамоиҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби соҳибкор Муродқул Юсуфов бунёд шуда аз лиҳози усули кишт, парвариш, ба даст овардани ҳосили фаровон ва таъмини ғановати бозори истеъмолӣ намунаи хуби истифодаи замин аст. бо аҳли оилаам ва фарзандонам ки дар соҳибкорӣ машғул мебошанд, иқтидом гирифтем ки як гармхонаи замонавӣ бунёд намоем. дар гармхонаи мо ҳозир 7 то 8 намуди зироат парвариш ёфта истодааст. мо маҳсулоти тару тоза ба даст оварда истодаем ва бозори шаҳру деҳоти Панҷакентро таъмин намуда истодаем. бо фарзандонам иқтидом гирифта истодаем ки дар оянда мо бо ҳудуди ҳамин гармхонаи замонавӣ ки мо сохтем ҳудуди ҳамин зиёдтар кунем, мардум хизмати мо зиёдтар расад, ҷои кори аз ҷумла бисёртар мешавад. масоҳати гармхона 1 гектарро ташкил намуда дар он помидору қаламфури булғорӣ, қулфинай, лимӯ, гулкарам, бодирин ва дигар навъи сабзавот бо шакли муосир кишту парвариш карда мешавад. хатҳои технологии тарҳи Кореяи Ҷанубӣ ва истеҳсоли кишвари Чин буда обёрии сабзавот бо усули қатрагӣ сурат мегирад. ин раванд бо коҳиши то 4 маротибаи талабот ба оби полизӣ аз ҳолатҳои пешина тафовут мекунад. мо бародарон гармхонаро бо роҳбарии падарам бунёд намудем. ин гармхона дар 4 фасли сол фаъолият менамояд. хеле хушҳолем ки бо бунёди ин гармхона ҳам дар таъсиси ҷойҳои кории нав ва ҳам дар таъмини бозори истеъмолӣ бо сабзавоти тару тоза каме ҳам бошад саҳми худро гузорем. агротехника кишту парвариши сабзавот аз ҷониби 23 сокини маҳаллӣ мутобиқ ба талабот сурат мегирад. ба даст овардани то 50 тонна маҳсулот дар як сол таҷрибаи аҳли заҳматро дар соҳаи кишоварзӣ бозгӯ менамояд. мо баъд аз ҳамин гармхонаи сохта ба истифода додан, ман як нигоҳам ба бозорҳои вай дигар шуд, ба бозорҳои шаҳру деҳоти Панҷакент дигар шуд. ҳис кардам ки дар бозорҳои шаҳру деҳоти Панҷакент сабзавоти тару тоза бениҳоят нақш шуд. 80% мо ҳамин мардум бо сабзавоти тару тоза дар фасли зимистон таъмин намуд. вақте ки ман телевизорро медидам ки ҷаноби оли дигар минтақаоба ҳамин хел гармхона кушода мекарданд, ман орзу мекардам ки Панҷакентам якта кушода шавад ки ман кор кунам мегуфтам. айнан манам бодаринг ба дурушма медаром, фикру хаёл ҳамин бодаринг мешад ку ҷадди ҳама чиз фаромӯш мешад. ба кори дӯст доштанам таъмин шудам. ман шукронаи давлат мекунам. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба талошҳои созандаи соҳибкор баҳои баланд дода барои афзоиши ҳаҷми истеҳсолот, таъсиси ҷойҳои иловагии корӣ ва таъмини бозори истеъмолӣ бо сабзавоти аз лиҳози экологӣ безарар тавсияҳо доданд. дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ дидан намуданд. хоҷагидорон бо ибрози хушҳолӣ аз истифодаи имтиёзу дастгириҳои давлат намунаи олии зироатҳои кишоварзӣ аз ҷумла донагиҳо, полезиҳо ва меваю сабзавотро ба роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муаррифӣ намуданд. масоҳати заминҳои кишоварзӣ дар шаҳри Панҷакент 11 000 гектарро ташкил намуда, хоҷагидорон бо истифода аз шароит ва иқлими мусоид ҳамасола ба гирифтани ҳосили хуб дастёб мешаванд. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар 5 моҳи соли 2025 наздик ба 120 миллион сомониро ташкил намуда, афзоиш дар қиёс ба ҳамин давраи соли гузашта 16.1% зиёд мебошад. масъалаҳои ташкили гармхона ва таъмини доимии сокинон бо сабзавот дар шаҳри Панҷакент зери таваҷҷӯҳи махсус қарор дорад. бунёди 85 гармхона дар соли 2024 шумораи гармхонаҳо дар шаҳри Панҷакентро ба 110 адад баробар намуд. ғановати бозори истеъмолӣ ба фаъолияти сардхонаҳо низ вобастагии амиқ дорад. дар 27 сардхонаи шаҳри Панҷакент имкони нигаҳдории 5386 тонна меваю сабзавот мавҷуд аст. майдони боғу тогзор 3439 гектарро ташкил намуда, ин нишон дод дар ҳоли афзоиш қарор дорад. 19 пойгоҳи обкашӣ дар шаҳри Панҷакент барои васеъ намудани майдони боғҳо ва дар маҷмӯъ ба рушди соҳаи кишоварзӣ хизмат менамояд.